ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, обунiyatчиҳои канали Сауду ТВ. Чӣ хелен? Созаен хубаен? Саломати хубай? Числа 25 июн 2025 сол шумо дар канали Сауду ТВ навори хонаҳои фурӯшии Душанберо тамошо кардем биродар азиз. Хонаҳои мо 9 дона хона аз шаҳри Душанбе, 1 дона квартира аз шаҳри Ваҳдат. яъне ки навори хонаҳои Душанбе баъри шумо пешкаш карда мешавад. бо диққат тамошо кунед. агар фаҳмем ки мақсад хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо дошта бошен, пас навора то охир тамошо кунед. баъдан рақамҳоро мегзорам. қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, ягон техника, аппарат, маҳсулотҳои фурӯшӣ боша, агар ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дошта бошен, дар WhatsApp рӯй кунед, дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем. навора сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. биродар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед биродар азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе бо доставкаи бесплатни дӯстон дар ноҳияи Восе. нарх навои дарвозаҳо аз 7,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дӯстон. якчанд маркаи дарвозаҳо дӯстон. занг бизанен, заказ кунен. пад заказ ҳам тайёр мекунанд. либои маркаи дарвозаи тайёрам доранд дӯстон. акаи металлашон ай чандай? материалашон ай 09 1,8 сараншабар 09 1,8 дӯстон. тамошо кунед маркаи дарвозаҳоро. фақат заказ кунед. либои ҷо дӯстон доставка мекунанд. доставкашон бепуламу територияе ки дурдастаи дӯстон у тарафо хай ҳаққи хизматрасонӣ мегирад. ин територияҳое ки мақсад наздикай доставкашон бесплатни. марҳамат дӯстон, дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои Акаи Зиёратчоҳ. марҳамат дӯстон, заказ кунед, пад заказ ва либои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. худо хоҳад шуморо ба скидка кортонам ба охир мерасонам. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. либои маркаи дарвозаҳо ҳастон азиз. марҳамат мекунам. занг мезанем, рақамоше мемонам барои муроҷиат кардан занг занед. дӯстон, аввалин квартираи фурӯшии шаҳри Ваҳдата эълон мекунем. дар чи хонаҳои Душанбе мерем ака. мардуми сарбаланди Ваҳдати Бостонӣ ҳам ҷа ҳастен. нигоҳ кунед ака. квартира равон кардан ки духонага масоати 49 квадрата ҳай. бо тамоми санъат шай бародар азиз. медонед? бо тамоми санъат. ҳамин вақте ки срочно гуфтем, ҳамин хона бояд дарҳол савдо карда шавад. ягон бача аз Ваҳдат соҳиби хона мешавад. бинед ака. бозори Гулистон, назди бозори Гулистон, доми 7 этаж, хона дар 6 этаж, ремонти беҳтарин, духонага 49 квадрата, 350,000 нарх бо савдо дорам. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем. аз номи канали Сауду ТВ номер 1 занг бизанен, бо арзонто мекунам. наздикиш мактаб, садиқ, балнеса қарор дорад дӯстони азиз. доми навай, фонни замонавӣ, бечизи чораш, яъне ки баъзе чизи чораш места дар ҳоли савдо кардан. хона камбудӣ надора, 350,000 сум нархаш. маълумоти пураша метавонен занг бизанен, бигирем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии Душанбе. хуб дӯстони азиз, навора бо диққат сабр карда нагзаронда дар як ҷо бишинен. навор обши худаш 14 минутай ҳамаш ӯ қадар рӯзи нестай. ма шумода хонаҳоро нишон метам. дар рафти нишон додани хонаҳо адресоша мегум тона хишту гӯш кунен. анаи хона дар ҳолати коробка, масоати 6 сотиха,
اینا مسئله آوش دیدین اوچوچکا اینا اوچوچک پلاد نیایی چند قد سویت استفاده بوده همقا سوم کار بکنم 6 تا تیغ زمین 4 حجرگا شهر دوشنبه نزدی موشین بازار نرخ 395,000 سومانی حولی همی حالت 6 تا تیغ خب 4 در خونه کخنی دوش داره در درونش حجتو 100% های 395,000 سوم مرحمت خودتون زنگ بزنین سیومین خانه فروشی دوشنبه کی در ناحیه شاه منصور قرار داره برادر عزیز با 2 دونه صورت قبولش کردیم مردم یوتیوب تماشاچیان محترم و پیشگاه کانال سعودو تیوی خانه هاتون وقتی که روان میکنین حرکت کرده ویدیو نوار کرده روی کنین میدونم 70-80% مردم ما در روسیه صورت های پیشنه روی میکنین حرکت کرده ادرس های پرا ویدیو نواری خانه ها داخل بیرون خانه ها را روی کنین صورت گرفته خب ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه 6 حجرگا مساحتی 5 سوتیق زمین نرخ 250,000 سوم دوستان میدونین زمینی فروشی 2 سوتیق زمین در بخش بچه ها ادرس ها هر خیلی روی میکنن 2 سوتیق زمین خب 740 به 16 بوده معلومات پرشا بگیرین چهارم خانه فروشی دو کامنتا مساحت 1 سوتیق زمین دوستان عزیز ناحیه اسماعیلی سومانی شهر دوشنبه نرخ 315,000 سومون خب 2 در خونه 1 سوتیق 48 کوادرات حولی نداره در تبچکا میگه او اون چی هست که این طرف بازار مهرگان است که دوستان عزیز بالای سیزو هست که همون طرف خلاص سیزو بالاتر از طرف دانشگاه آموزگاری که بالاتر سیزو می شود اون طرف چیرزودن اساس رو هست که خلاص در تبچکا بوده است نزدی اشان تریتوری اشان دوستان عزیز رستوران تاقی هست همون تریتوری 315,000 سوم ناحیه اسماعیلی سومانی شهر دوشنبه دو کامنتاگا 48 کوادرات حولی نداره میگه اینک میگذاریم با پنجمین خانه فروشی نزدی حولگی 3 خانه 1 ویراند 4 حجره ویراند قطعی امو 3 خانه و با 1 ویراند 4 تا حسابش کردیان обши 4 کامنتا مساحت 3 سوتیخه گلبوتا 4 هسته هم خیلی گلبوتا 1 2 3 هم خیلی هسته بچه باشه اگر کامنتر یکنه که مقصد ما فهمیم که هم خیلی جوان بوده است نزدی شبین زود شهر دوشنبه 370,000 سوم نرخ خب ادرس های پرشا میتونن بگیرین خونه ها همی حالت همی خیلی ریموند مسئله حولی همی قدر دوستان عزیز 3 سوتیخه 4 حجرگا قسمتی داخلی خونه ها 370 تا باز سودای سازم کرده می شود از نامی کانال ما سعودو تیوی زنگ زنیم دوستان عزیز خب بعدا در امو تگی کامنتر یا نویسنده مونین از کجا تا چند سومه از کدام تریتوری خونه نوار کنیم و حرکت میکنیم کامنتوی شما را بخونیم و نوار کنیم بچه عزیز و دوستان میگذاریم به ششمین کوارتیره فروشیمون کوارتیره فروشی است که 1 کامنتاگا کوارتیره در 3 اتاژ مساحت 33 متری کوادراتی 9 کیلومتری شهری دوشنبه 315,000 سوم نرخ رقماش هم میگذاریم میتونین زنگ بزنین 9 کیلومتر دومی اتکریتی لتسینسا میگه لتسینسا خب 4 اتاژه بوده است در 3 اتاژ قرار دارد دومی سیوزی 1 خانگاه کوادرات 33 کوادرات در نزدیک خانه میدانچه ورزشی هسته مکتب هسته مسجد هسته جای ساز نرخ 315,000 سومونی باز کم و بیش سودای ساز داره چی خانه نوار میکنیم برادر عزیز این خانه ها مثال موندیم 400,000 فکر نکنیم که 400 تا بوده است و یا ارزان میکنن بسیاری همو نفرایی که خانه روان میکنن میگم اکا قیمت خانه میگه برادر سر آنها ارزانش میکنه 350,000 را 370 تا میمونن که سر آنها ارزان میشه میگه
мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 31 квадрата, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 270,000 сомонияй. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 31 квадрата, Душанбе, Сино. дӯстони азиз, сокони этаж будаст. Ба ҳамн хотир мегӯм ки бародаро ҳамн адресҳоро пурра рӯй кунен, бовар кунен, беҳад бисёр менависам, бисёр рӯй мекунанд. вақте надорем ки ҳамаша мо ҷобаҷо кунем. Ба ҳамн хотир ҳар яктатон хона ки равон кардаен, дӯстони азиз, адресотона ҳадди аққал ҳамн хушрӯтар кардан нависонда рӯй кунен, фаҳмо боша. Иҷа мега ки якум этаж, бо гуфтага ки як хонага дар сокон этаж. Ба ҳамн хотир ҳаракат кунен ки адресҳоро пурра рӯй кунен. 31 квадрат гипразем давдаст, Душанбе, гипразем, ноҳияи Сино. Ремонтиш навакай. Сокони этаж падвал бача азиз. 270,000. Ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 10 этажда қарор дорад. 369,000 сомон. Духонага масоати 42 квадрата. Ремонтош беҳтарин ремонт. Ремонтҳои зур қадинеки. Қисмати душ. хуб, ҳоҷатхона. баъдан Душанбе, Сино, Зарнисор, тарафҳои Зарафшон, поликлиника 14 ҳаст ки дӯстон, назди таксиҷои Исору Шаҳринав, Регар, ҳамун тарафҳо. хулоси гап 10 этаж. Ассалому алайкум, мардуми хонахар мега. мо хонаи фурӯшӣ дорем, духонага кадагием. ноҳияи Сино, Душанбе. бино 20 этажа, хона дар 10 этаж. таъмир хело босифат, бо чизи чорааш савдо мешавад. дар назди хона донишгоҳ ҳастай, масҷид, мактаб, садик, варзишгоҳ ҳастай, оббарқ ҳастай. доми бексабурай бачаҳо. 369,000 сомонӣ. ва мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира, 3 этаж, 30 метри квадратӣ. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 350,000 сум нарх. вақте ки мо нарха мегем, даравда занг назанем дӯстон. баъдан хушрӯ гӯш кунем ку баъди гуфтани нарх мо чӣ мегем бачаҳо. 350,000 рақамҳои 8449 ахири номерашай. хона қарор дорад дар кӯчаи Юсуф Вафо 79, дар 3 этаж. открити летсинса. доми панелни. хона ремонт дора, срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии хона мағоза, аптека, мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, деҳқонбозор ва донишгоҳи молия қарор дорад. дӯстони азиз, 350,000 сомонӣ. барои маълумоти пурра худотон метавонен занг бизанен. аз мо фақат маълумот додан оиди ҳар як хона. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшии имрӯзамон. Савдо ТВ фақат сабаби шинос шудан савдогар бо хонафурӯш аст дӯстон азиз. яъне ки хонахар бо хонафурӯш. вазифаи мо ҳамин аст, чунки наворои мора мардуми хонахар, мардуми хонафурӯш тамошо мекунанд. квартираи фурӯшӣ ду комната квартира якум этаж, 53 квадрат. Корвон, Душанбе, 320,000. хона дар поёни корвонмаҳаллаи обои шифо мега қарор дорад. хона дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. доми ду ошёна мебошад. хона дар якум ошёна ҷойгир аст. ду ҳуҷрага хона мебошад. боз савдои соз дорад. ҳозираш ба 320,000, 53 квадрат. дӯстони азиз, ирӯза навори мо ба 9 хонаи Душанбе, як хонаи ваҳдат тамом шид. далниши бо рӯй кунем чизе ки дорем. хона, замин, квартира, мошин ҳамаша реклама мекунем. чунки мо отдельни сайти мошинфурӯш дорем, отдельни сайти хонафурӯшӣ. лайкҳоро монем, подписатсия кунем. майле дӯстони азиз.